агар худро ноумед эҳсос мекунед, фикр мекунед дунё ба сӯи шумо нигаронда шудааст, агар корҳоятон бебарор анҷом меёбад, пас саргузашти ин ҷавонро гӯш кунед, зеро шуморо ҳайрон мекунад. ин ҷавони 30 сола Шаолинг Ли ном дорад ва ӯ аз Хитой мебошад. 10 сол боз виза барои Амрико пешниҳод мекунад, вале ҷавоби рад мегирад. кор то ҷое расидааст, ки тамоми кормандони сафорати Амрико дар Пекин ӯро мешиносанд. 15 дафъа барои ҳиҷрат ба Канада виза пешниҳод мекунад, вале боз ҳам қабул намешавад, он ҳам бидуни зикри сабаб. мехоҳад ба сафи нерӯҳои баҳрии Чин бипайвандад, вале ҷавоби манфӣ мегирад, боз ҳам бо сабабҳои номаълум. дар яке аз ширкатҳои бузурги чинӣ ҳамчун барномасоз барои кор ӯ ва 124 нафари дигар ҳуҷҷат пешниҳод мекунанд. 122 нафари онҳо қабул мешаванд, 2 нафар қабул намешаванд. мутаассифона яке аз онҳо ӯ мебошад. барои кор ҳамчун пулис ба возирати корҳои дохилии Чин 12 ҷавон ариза пешниҳод мекунанд. 11 нафар қабул шуда ӯро қабул намекунанд. бо вуҷуди ин ҳама, ин ҷавон умедро аз даст надода, балки баҳри муваффақият дар зиндагӣ талош мекунад. баъди муддате таслим мегирад, ки вориди олами тиҷорати электронӣ шавад ва шабакае ба монанди Амазон ё Алибаба созад, вале барои ин кор сармояи кофӣ надошт. ӯ маҷбур мешавад тиллоҳои ҳамсарашро фурӯхта бо каме маблағи қарз аз бонк корро оғоз кунад. баъди азобҳои тӯлонӣ ин лоиҳа комёб намешавад ва билохира ӯ ба 10 соли зиндон маҳкум мегардад. боварии комил дорем, ки баъди аз зиндон баромадан ӯ дилшикаста нашуда талоши худро идома медиҳад. шумо ҳам дӯстони азиз умедро аз даст надиҳед. аз саҳифаи интернетӣ.